ҳамду сано ба парвардигор ва дуруди бепоён ба паёмбари охирзамон муҳаммад ибни абдуллоҳ лавб дарси бистучаорм ба фариштагоне ки кироманкотибин ном доранд имон меорем зеро ки дар ҳақиқат аллоҳ таоло онҳоро бар амалҳои мо гузоштааст то онро ҳифз намоянд яъне аҳлисуннат ба фариштагони гиромӣ ки аъмоли бандагонро менависанд имон меоранд дар ҳақиқат парвардигор онҳоро болои мо гузоштааст то ҳама гуфтору кирдори моро бишумӯранд сабт намоянд ва ба ҷуз вақти ҷимоъ ва истинҷо ҳама вақт дунболи мо мебошанд чӣ тавре ки аллоҳ субҳонаҳу ватаъола фармудааст ва ба дурустӣ ки бар шумо нигаҳбононе аст ки бузургвор нависандагонанд ҳар чӣ кунед ҳамаро медонанд сураи инфитор оят даҳ ва ёздаҳ ҳафтоду нуҳум ва ба малакулмавт ки гузошта шудааст барои қабзи арвоҳи ҷаҳониён имон меорем яъне малакулмавт ки парвардигор ӯро бар қабзаи арвоҳи инсуҷин муваззаф намудааст низ имон меорем чӣ тавре ки аллоҳ мефармояд бигӯе паёмбар барои кофирон малакалмавте ки гумошташуда бар шумо рӯҳи шуморо қабз хоҳад кард баъд аз он ки ба сӯи парвардигори худ гардонда мешавед нисбат додани марг ба сӯи фаришта ба эътибори ин аст ки ӯ бо иҷозаи парвардигор ба гирифтани арвоҳи одамон машғул мебошад вале зоти миронанда фақат аллоҳи бузург аст ва малакулмавт иҷрокунандаи ирода ва фармони ҳақ таоло мебошад бинобар ин ӯ фақат ҳамон арвоҳ ъне ҷонеро қабз менамояд ки парвардигор қабзи онҳоро амр намудааст ӯ бузургтарин махлуқе дар олами фариштагон ҳисоб мегардад ва барояш номи мушаххасе дар қуръон ва ҳадиси набавӣ наомадааст он номҳое ки дар миёни мардум барояш мегӯянд аз ривоятҳои саҳиҳи паомбар с л всм набуда балки онҳо аз суханони аҳли китоб ва насоро маншаъа гирифтааст ҳаштодум ба азоби қабр барои шахсе ки сазовори он аст ба саволи мункар ва накир аз парвардигор дин ва паёмбараш ва ба он ахбори ривоятҳое ки рас с ва саҳобагони киром дар ин замина омадааст имон меорем яъне ба азоби шиканҷаи ҳақиқӣ ки дар қабр бар кофирон мунофиқон мусулмонони фосиқ рӯҳ медиҳад имон оварда тасдиқ менамоем манзур аз қабр чуқурие дар замин набуда балки мақсуд аз он олами барзах аст бинобар ин шахси гунаҳгор хор дар ин чуқурӣ бошад ё баҳр ё шиками моҳӣ ё дарранда ва ё дар шиками парранда дар олами барзах азобу шиканҷа карда мешавад ва ба ин ки азоби мазкур сазои одилонаи онҳост ва воқеан онҳо мустаҳиқи он ҳастанд низ имон хоҳем овард ҳамчунин ба мункари накир имон меорем ва онҳо ду фириштаи тунданд ҳар инсонро дар қабраш аз парвардигор аз дин ва паёмбараш мепурсанд тамоми ин хабарҳо ба тавотурӣ ва дурустӣ аз паомбар с вм ривоят шудааст бинобар ин эътиқоду бовар кардани онҳо воҷиб мебошад ҳаштоду якум қабр ё боғе аз боғҳои биҳишт аст ё чуқурие аз чуқуриҳои дузах аст яъне қабр ё боғе аз боғҳои биҳишт аст барои муъмине ки الله او را در جواب منکر نکیر استوار و کامیاب نمیده باشد یا آن چقوری از چقوری های دوزخ است بر شخص کافر منافق و نیز مسلمان فاسق و ستمگر قبر باغ از باغ ها این حدیث نیست از پیامبر صلی الله علیه و سلم روایت شده باشد بلکه این مضمونی احادیثی صحیح است که در مورد قبر ва воқеоти марбут ба он омадааст хулоса ба фариштагони гиромие ки нигаҳбону нависандагони аъмоли бандагон мебошанд ва ба малакулмавт ба азоби қабр ва неъматҳо ва суолу пурсиши он ва ба мункару накир имон меорем